салом бинандагони азиз, ҳамватанони гиромӣ, хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, айни ҳол дар тамоми гӯшаи канори ҷумҳурӣ марҳилаи ба қайдгирии довталабон барои дохил шудан ба муассисаҳои олии кишвар идома дорад ва дар ин росто донишгоҳи давлатии Кӯлоб низ гӯшаи тарғиботии хешро дар тамоми гӯшаи канори шаҳри Кӯлоб овезон дааст ки шумо метавонед таърихи ин дар бораи ихтисосот, шакл ва намуди нархномаҳо ва рӯйхати ихтисосҳои донишгоҳи давлатии Кӯлоб бе мамоният истифода баред. ояндаи дурахшон мехоҳед донишгоҳи давлатии Кӯлобро интихоб намоед. хуб бинандагони азиз, ногуфта намонад ки мо айни ҳол барои насби гӯшаи тарғиботии донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 шаҳри Кӯлоб қарор дорем ва бояд қайд кард ки донишгоҳи давлатии Кӯлоб яке аз беҳтарин муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, омӯзгорон аз рӯи 57 ихтисос ба донишҷӯён таълим медиҳанд. маблағи шаҳрномаи таҳсил дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб назар ба дигар муассисаҳои олии ҷумҳурӣ арзон ва қулай мебошад.